ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ. Мо дар ноҳияи Восеҳ, дар деҳаи Диржин, Сулҳободи Ҳозира, пешина Диржин қарор дорем бачаи азиз. Числае ки видео ки ҳастам 26 сентябри соли 2025 солае. Ноҳияи Восеҳ, деҳаи Диржин, соседи Ибрат, Сулҳободи Ҳозира, Диржини пешина бачаи азиз. Нигоҳ кунед. Маҳаллаи обод. Ина маҳалла. Ина мардум ҳама хона кардагӣ зиндагӣ доранд. Хонае ки ман аворуш мекунам бачаи азиз, инами хона ҳай. Инами хона, хонаи имрӯзаи мо. Мактабу, масҷиду, аптекаву магазину аз хона 200 метр роҳ масофа доранд. Аз ҳамин хона бачаҳо ба райони Восера 2 сомон таксиё мераванд. Ҳамуҷа мерем таксиё мея 2 сомонда прямо дохили райони Восе мешавем бачаи азиз. Ина хонаи мо. Лайкотона аввал бимонем бачаҳо. Дар канал подписатсия кунед, фикротона комментария кунед. Рақамҳои соҳибхона рӯи экранда биромадагиай. Оиди хона маълумоти пурраша бигирем бачаи азиз. Баъдан рақамҳои ман барои қабули реклама, хона, замин, мошин чизе бошад дар ватсапи ман барои реклама муроҷиат бикунед. Реклама карда фурӯшта мегузорам бачаи азиз. Ина маҳалла бисмиллаҳи роҳмани роҳим дохил ба ҳавлӣ мешавем, тамошо кунед. Дарвозаи 4 метра задагӣ. Нигоҳ кунед бачаи азиз. Масоҳати ҳавлӣ обши 4 сотих замина ташкил метиҳад. Иҷа ҳоҷатхона. Ова нигоҳ кунед бачаи азиз. Ов дар ҳавлӣ. Бисёр иҷода ов проблема ҳай. Камтарак напурса ҳисоби ки ҳозир свето лимичидан ку ба ҳамин хотир бачаи азиз. Хоб масоҳати ҳавлимон 4 сотих. Иҷа ҳоҷатхона. Дохилда 4 дар хона дора, калидор дора, кухни дора, баня дора бачаҳо. Ина ҳавли ҳамвори хушрӯ. Гирдаш полни забор гирифтагӣ, маҳкам кардагӣ, таппа тайёр. Дарвозаи фасон часпондагӣ. Варианти беҳтарин барои мардуме ки аз Восеҳ хонахар ҳастед, дар Восеҳ хоҳиши зиндагӣ кардан доред. Беҳтарин нархай дӯстон, видеоро бо диққат тамошо кунед. Дохили хонаҳоро нишонтон метам бачаҳо. Ина ягон хонаи барак нест, ҳама кришадор. дохили хонаҳоро тамошо кунед. Лайкҳо қати паддержка кунед бачаҳо. ҳамин шумо хоҳиш кардед аз Восеҳ хонаи арзон. Ина мо гапатона рад накардем, омадем навор кардем. Калидормон бачаи азиз, калидор 5/3 ҳай. Ина калидори 5/3. Прямо тарафи дасти рост. Якум хонаи мо. Хонаҳо дӯстон падабои таппа тайёранд. Ина хонаи 5/3 якуми мо. Шпаклёвка кардан, тайёр кардан, стяжка кардагӣ. хоб потолоки фасон, люстри зур. Инами ҳолат. Мегирем далчи обои мечаспонем. Хонаи 5/3 бачаи азиз. Дуюм хона. Иҷа хонаи дуюми мо. Бачаи азиз, ина хона 3/3. Инами ҳолат. Хонаи 3/3. Хонаи 3/3. Тиреза берун нигоҳ мекунам, ҳавои тоза. Ина потолокш. Ина мехел. Ҳайҷа калидори 5/3. Баъдан иҷа ака баня буда. Хай ка ҳозир бачаҳо свето лимит шид ба ҳамин хотир торикай. Пешаки чизе ҳаст мегем. Иҷа қисмати баняи мо. Ҳоҷатхона дар берун бачаи азиз. Ин нигоҳ кунед. Ҳамаш пашти таппа тайёракай. Варианти зур барои зиндагӣ кардан. Чанд ба чанд дака баня? 2/3. Баняи 2/3. хоб хонаи сеюм бачаи азиз. Иҷа боша хонаи сеюм. Анаи хонамонам дӯстони азиз 5/3 ай. Тамошо кунед. Инами хел кардагӣ беҳтарин просто аками акада сум дар кор ба ҳам хотир савдо шикастай. Хели нарх ман фикр мекунам ки кам ай, редка мешавам. Ина дӯстон иёра падарка
нече кайги? Инеш хоб. Ино ҳамаш падарка. Ина бачаҳо шишо, пластико, ҳами хонаро нав кардан, боқӣ мондаш падарка. Кадомитон мегирем? Хонаи сеюм 5 ба 3 буд. Анаи хонаи чорум мо бача азиз. И хонара бохушудтар кардиян. Ишам бачанда кичам 5/3 а? Ина хонаи 5/3 чорум. Ина ми ҳолат дӯстон азиз. Тамошо кесен. Ҷои ту тавонӣ. Ина лиёстраш. Обычный ремонт. Беҳтарин. Ремонти средний. Тирезаи мо. خب بعدم دوستان فکراتون کامنتاری کنین، لایکاتون مونین، подписаться سر فراموش نکنین. امی پدرشکا کشید ان شاء الله با خانه های ارزان بشه. کامنتاری کنین از کجا رفته خانه نوار کنین تو چند سوم. اگه سوال شما دا نرخ خانه چند سومه؟ 150 تون میکنه. بچه عزیز نرخ خانه 250,000 سوم ارزان میشه. با کدومیتون میخرین айсоби худаш хонара ба номтон оформид карда метия бача азизна. Освет, мактаб, масҷид, бозор ҳама наздикай. Райони восе деҳаи Диржин, Сулҳободи ҳозира. 2 сомонара. Ягон гап дорен ака подписчикода? Чӣ гуфтан? Ҳеҷ гап надорен? Видеора ҷанбаз кинем. Хоб хулас хеле сум дидестен ами ҳолат инам қакадаги 250,000 сум. Баъдам бача азиз рақамҳои соҳибхона рӯи экран меброя. Занг бизанен масъякин аз уми канали мо гавзан худо хоҳад муомилаи зур ҳамроҳи шумо мекуна. 250,000 сум занг зада масиҳат бикунем бача азиз. Зиндаву сарбаланд бошен. раҳмат ки бача моро тамошо мекунен. ҳамин хона ба ҳамин нарх меарза ё не? Фақат фикротона комментария кунен ки соҳибхона комментҳои шуморо мехона. Якта лайк бонен, дар канали Саудо ТВ подписаться кунен. Зиндаву сарбаланд бошен бача азиз. То навори бана имрӯз чиста 26 сентябри соли 2025 буд.